Тенҷи аст гуфти зуд биё. Давида омадам. Не, тенҷи нест. Хай гӯш мекунам, гав зан. ман ба хулоса омадам ки ту аз ҳамон зани деҳотӣ ҷудо шуда бо ман зиндагии хуб кунӣ. падарамро гап мезанам, дар хориҷа бароямон хона мегирад, як ҷои бизнес бароямон месозад. медонӣ чӣ буд кардӣ? ин либоси тозае ки имрӯз ман дар тан дорам, ин мошину хонае ки ман дорам, ай пушти ана ҳамон деҳотии мегуфтагии ту аст. баъзан мардум ба нохуни фарзанд зор ҳастанд, лекин ман субҳоналлоҳ кӯдакони хушрӯ дорам. ин ҳам аз ҳамон деҳотӣ аст. як гап мезанам, фаромӯш насоз. ҳар марди солим ақл бояд пеш аз ҳама ба қадри оилаи худ расад. ман агар аз ҳамон деҳотии мегуфтаи ту ношукрӣ кунам, кур мешавам. кур. худоҳофиз.